ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама дӯстон, шахсоне ки наворҳои канали Мошинсавдоро тамошо мекунанд. Як бори дигар бародаро хуш омаден. Имрӯза навора 12 мошини фурӯшдоре мисли ҳар вақта аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуба, нархҳои дастрасанд. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. Бародарое ки меҳмонанд ҳатман обуна шавен. ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо чун ҳар вақта дар рӯи экрани шумо мебурад. Имо WhatsApp ҳастай. Дар ҳамин рақамҳо моро равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. Зинда бошем бародаро. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурад. ҳама хиста навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз ВАЗ 2115 ки соли барориш 2005 солай. объем мотор боша 5 литрай. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби шуфтай дар ҳолати миёна қарор дорад. сӯрошнасом дар курай фурӯхта мешавад. маълумоти иловагии нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 12000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 72000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёен ай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Sonata соли барориш 1996 солай. объем мотор боша 8 литрай. сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби шуфтай 100%, мотор ходовоиш навай. салонуш идеалнияй, тоза. хулоса мошин гуфтай камбудӣ надорад. мегирӣ беразходай ҳайш мекунӣ фақат. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагии нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 17000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 103000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомилаш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтаро хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли барориш 1996 солай. объем мотор боша 1.6 литрай. кузов седан, сӯзишворӣ боша газу бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нестай бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 15000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 91000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтаро хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. марҳамат, занг занед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 солай. объем мотор боша 8 литрай. сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега бародаро соҳибаш 4 дараш электропакет дорад, 5 баллони нав дорад, ҳуҷҷатҳо муваққати танировкаш то моҳи январ ҳастай фурӯхта мешавад. маълумоти иловагии нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 34000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 206000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёен ай пеш савдо дар назди мошин мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1994 солай. кузови универсалай. объем мотор боша 1.8 литрай. сӯзишворӣ боша газу бензинай бародаро, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби шуфтай ҳолати беҳтарин қарор дора. 1 сола ҳуҷҷат дора. ходовои мотор ҳамаш созай. мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагии нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 22500 сомон мошина бародаро соҳибаш нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 136000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомилааш мекунем арзон мешавад. барои маълумоти бештар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 солай. объем мотор боша 1.8 литрай. сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш 5 баллони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дора, аклиматини нав дора, мотор коробкаш 100%.
фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 30,000 сомон бародару соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 182,000 рубл мешавад. Харидор аниқ бошафтаи муомилаи нағз дорад. Барои маълумоти иловагиро ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra аз соли барориш 95 солай, объёма турбошак 6 литрай, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механикай. Мошина бародару соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, хадови штуб, мотор соатворӣ кор мекунад, камтар косметически кор дорад. Фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нависонда нест. Мошина айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. 28,000 сомон бародару соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисобаш кунем 170,000 рубли русӣ мешавад. Харидор аниқ бошафтаи бо муомилааш мекунем арзон мешавад. Варианти алиширам ҳастафтаи вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунед. Марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Corolla соли барориш 2006 сол, кузов универсал, объём мотор бошад 8 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. Мошина бародару соҳибаш шуда дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Техас мотор 1 сола ҳастаи мотор, коробкаш 100%, газаш гуфтаи заводскои задагай, кондитсионер кор мекунад, дар ҳолати беҳтарин фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нависонда нест. Мошина ин ҳол дар шаҳри Хуҷанда 54,000 сомон бародару соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 328,000 рубли русӣ мешавад. Харидор аниқ бошафтаи муомила мекунем бо арзон мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия соли барориш 1999 солай бародаро, объём мотор бошад 2.0 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш кондитсионер дора кор мекунад, электропакет, тонировка, ҳамаи ҳуҷҷатош қоидавӣ ҳастад. фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 40,000 сомон бародару соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисобаш кунем 243,000 рубли русӣ мешавад. Харидор аниқ бошафтаи биёен ай пеш бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Ford Fox соли барориш 2014 солай, объём мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холиай, коробкаш механика. мошина бародару соҳибаш гуфтаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Саравшан қарор дорад. 65,000 сомон бародару соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисобаш кунем 394,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтаи бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 21099 соли барориш 2003 солай, объём мотор бошад 5 литрай, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробкаш механикай. мошина бародару соҳибаш гуфтаи састани зурай, камбуди несфтай фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. бародарон мошина ин ҳол дар ноҳияи Мастчоҳ қарор дорад. 14,000 сомон мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисобаш кунем 85,000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафтаи муомила мекунем арзон мешавад. варианти алиширам ҳастафтаи вариантҳо бошад пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Lada Priora соли барориш 2010 солай, объём мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфта дискои 15 тор задагай, тонировка 10 моҳ дорад, магнитофон, колонкои нав дорад. яфари ақибаш гуфтаи камтар шикастагай, краскаш тоза, губкават кардагай. мошин гуфтаи камтар расход дорад. харидор аниқ бошафтаи фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдатай 27500 сомон бародару соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисобаш кунем 167,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтаи зангзанӣ бо чақчақ мекунем. варианти алиширам ҳастафтаи вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародари азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯз эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охират тамошо кардем. зинда бошем бародаро. то навори оянда дӯстон дар ҳар ки ҷой бошен худтона эҳтиёт кунед.
خداوند نگهبان هر یکی ما و شما باشد. خیر.